Раёсати корҳои дохилии пойтахти Тоҷикистон хабар дод, ки сокини 30 солаи шаҳри Душанбе Шералӣ Кенҷаев бо ҷурми ҳамла ба Шоираи Шинохта Адибаи Азиз ба 5 рӯзи ҳабси маъмурӣ маҳкум шудааст. Додгоҳ ӯро бар асоси моддаи 460 Кодекси ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурии Тоҷикистон дар майдаавбошӣ гунаҳкор донистааст. Раёсати корҳои дохилӣ гуфт, Шералӣ Кенҷаев шаби 18 ноябр дар кӯчаи Анзоб ба Адибаи Азиз дарафтода нисбаташ рафтори дағалона кардаву бо суханҳои қабеҳ шаъну шарафи ӯро паст задааст. Адибаи Азиз дар суҳбат бо сомонаи бомдод гуфт, он шаб бо либосҳои хонагӣ барои харидани нон берун баромада буд, вале дар роҳ як мошин аз пасаш таъқиб кард. Ронанда ба Адиба бо даштномҳои қабеҳ таҳдид кардааст, ки ё пул бидиҳад ва ё ба мошинаш савор шавад. Адибаи Азиз гуфт, ба ҳамлагар пулҳояшро доду халос хӯрд, вале аз он рӯз ба баъд то замони боздошти ин одам аз тарс аз хонааш берун намебаромад. Баъди эълони ҳукми Шералӣ Кенҷаев, Адибаи Азиз дар фейсбук навишт, ки фақат ба хотири гиряву зора ва таваллои модараш ин нафарро бахшид ва ба муҷозоти шадидтараш пойфишорӣ накард.